Салом алейкум дӯстони азиз, подписчикони канали Гол.Tj ва тамошобинони барномаи Спорт Ньюз. Дӯстон, имрӯз якчанд хабарҳо аз спорт тоҷик ва аз спорти хориҷа дорем ки пешкаши шумо мекунем. Хабари аввал сар мекунем аз Сомон Маҳмадбеков ки чемпиони ҷаҳон оид ба зудо шуд дар байни 21-солаҳо. Лоиқ Раҷабов дар Амрико дар чемпионати PFL ба финал баромад ки Лоиқро $1 миллион интизор аст. Муин Фафуров рӯзи 25 октябр дар Амрико бой дорад. Дӯстон, бед ҳама кас ҳам медрои Муинро дастгирӣ мекунем. ислам Махачов барои бои наваш тайёрӣ дидеста ки якчанд кадрҳо аз машқҳояш нишон дод барои мухлисонаш. беҳрӯз Фарходзода рӯзи 4 ноябр хатиб бетур бой дорад. бародару марҳамат, ҳама каса бием медроем, беҳрӯзро дастгирӣ мекунем. хабари дигари мо аз Ҳабиб Нурмагомедов. Ҳабиб Нурмагомедов соперники ӯ мехост Ҷон Сан-Пьер. баъди бои карьера Ҷон Сан-Пьер карьерашро маҳкам карда буд ва як интервю дига дод Ҷон Сан-Пьера ки барои бои Ҳабиб ман бармегардам ба UFC. ва фикри шумо дӯстон, Ҷон Сан-Пьера дастоини Ҳабиба ё ки Тони Фергюсон? фикру ихтирома дар комментария нависед ва ба қарибӣ аз ҳар дамё якаш ба Ҳабиб меҷавад. Дӯстон, ин буд якчанд хабарҳо аз спорт ки мо пешкаши шумо кардем. барои моро дастгирӣ кардан дастгирӣ аз видео буда даромада регистратсия кунед ва то барномаҳои дигар.